ҳаматон ба салом алейкум ҳамватони азиз. мана бо бисёри подписчикои хоҳишашон корро мо шурӯъ кардем. некӣ ва некӯкори дӯстони азиз, имрӯз кам бошадам харид карда ба як зего мекона шароиташон камтар вазбин ба ҳамун одам меспурем. дӯстон, ҳатман видеои то охир тамошо кунед. мана имрӯз кам бошадам харид карда омадим. бехи пиёз, картошка ва рӯған, дигар чизо чизи хӯрокори ҳама чиз дакори кам бошадам харид кардим. ҳозир муспурим. ҳатман видеои дӯстон то охир тамошо кунед. дӯстон, имрӯзи нанги ҳозир харид карда овардигамо хонаошон ҳолошон безеб. дӯстон, хайр кардан ин кори савоб аст. касе ки хайр мекарда бошад ҳатман хайр кардан дӯстон ин маҷбурӣ нест. касе хайрхоҳ бошад мо дар комментария нависта мемонем картая марҳамат. дӯстон, хайр мекардага бар ҳамон карта мепартон ки чанд пул хоҳад. хайр кардан маҷбурӣ нест дӯстони азиз.